ягон пункт ягон алф ҳозир аниқ. Дар Тоҷикистон дар куҷо проверка кунем ки патенти мо ӯо тайёрам барои ба худшон гуноҳ гирифтан бе ягон проблема. Дар ҳолате метавонем ки вақте аз таможня гузаштан ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Мо имрӯз тасмим гирифтем ки комментарияҳои шуморо хонем ва ба саволҳотон ҷавоб гардонем. хоб нафарҳое ки мехоҳед дар Федератсияи Русия қонунӣ кору фаъолият кунед, агар ягон штраф дорен ё ки документ надорен, марҳамат ширкати Саид Граница шуморо ба даста худаш аз граница мегзарона ва баъдан миёед корубортона 100% қонунӣ мекунед. хоб шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. Як нафар нависондаи салом акаи Сорбон мегӯянд ки авфи муҳоҷиро аниқ шудааст. ҳамин гап рост бошад? Кадом пунктҳо дар авф дохил мешавад? дар бораи авфи муҳоҷиро не, ягон чи аниқ шидагӣ нест бародари азиз. чихеле ки мо гуфтем агар ягон чи дар ин масъала гап шид мисол худо хоҳад мо видео мекунем ва барои шумо мегӯем. Ягон пункт ягон авф ҳозир аниқ шидагӣ нест. Муслим Шоев нависондаст: салом акаи Сорбон, идора чӣ хел гузарондем? оиди ширкатон камтарак маълумот медодем. чихеле шукронаи худованд ҳазорон бор идора хуб гузарондем ва умедвор ҳастам ки шуморо ҳам идора хуб гузарондем. оиди ба ҳаҷ сафар кардан ширкат, яъне ки ҳозир мо надорем ягон чиз. мо ба шумо дар видео гуфтем ки мо аз пайи ҳамин кор ҳастем, яъне мақсад тамоми нозукиҳоша ҳозир изучат кардастем ки чӣ кор бояд кард, ба хотире ки баъдан ягон нафаре ки ба воситаи мо сафар карда ба ягон мушкилӣ дучор нашавад. вақте ки ҳамин кору бороро мо ҳамаша насиб боша 100% ки тахт кардем, баъдан видео мекунем, учен мегӯем ки мақсади гап чӣ хел ба мо муроҷиат кунед ва чӣ хел мо равон карда метавонем. дар ҳаққи мо дуо кунед, ҳар кореро ки пеш гирифтем худованд баракат шатиям. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум, ман ду писар дорам, якумаш инвалид, дуюмаш хизмат мебаранд. агар ки дуюмаш сардори оила ҳамчун ба қайд гиреншанд, мисоли гап пешбарандаи зиндагӣ бошад, не. дар ҳолате ки шумо худтон дар ягон ҷо кор бикунед, мисол падараш боша кор бикунад, дар ин ҳолат дуюм фарзанд ба хизмат даъват карда мешавад. Дилшод нависондааст: салому алайкум Сорбон ва Рудар, идотон муборак ака. савол ма ҷавоб тед. дар Тоҷикистон дар куҷо проверка кунем ки патенти мо аннулирова шидагӣ ҳаст ё ин ки не? дар бораи проверкаи патент мо ягон ҷора ҳозираша ба шумо тавсия наметавонем дода. идои шумо муборак боша бародари азиз. Кишвар нависондааст: салом ака, мо аз куҷо фаҳмем вуез чанд қамахкамай шуғли аҳолӣ мерем, уҷада ҷои шиноснома ва раводид гуфтани ҷо ҳастае. наранам уҷа ҳамаша метавонед 100% аниқ бикунед. як нафари дигар нависондааст: ассалому алайкум акаи Сорбон, аҳамият натен, хеле ҳайвоноша ба пеш, худованд нигаҳбонот бошад. омин омин. зинда ва сарбаланд бошем бародарое ки суханои хуб менависонем. ҳар касе ки сухани бад мега мо ба худованд месупорем ӯ аблаҳора, яъне ки ӯо тайёрам барои ба худшон гуноҳ гирифтан дашном мекунанд ё дигар чизо. ба ҳамин хотир мо аз ӯ одамо ҳеҷ чиз хафа намешавем, ба хотире ки даруншон ҳамчунон сиёҳ шудагие ки аз барои худо ҳамин корҳошона бас намекунанд. ба ҳамин хотир ба худованд месупорем, чун худованд ҳидоятшон кунад. тамом. идибек нависондааст: дар масъалае ки 27 сола шудаи 2 моҳ пеш ба хизмат мебаранд ё ин ки не, касое ки 27 сола шудагӣ ҳастем аз даъват ба хизмат озод ҳастем. Сафарзода нависондааст: салому алайкум, печати Арабистон қатӣ Москва барои мегардонанд. мо ба ҳамин рӯзо мақсад дидем нафарҳоеро ки биданд дар ҳамунҷа дар Макка ва Мадина қатимо буданд, зиёрат рафтагӣ буданд, аз Федератсияи Русия омадагӣ буданд ва боз баргаштанда абрат нарафтанд ба Русия, ягон мушкилишон нашид. як нафари дигар нависондааст: салому алайкум ака, ман бе документам Тоҷикистон рафта метавонам бе ягон проблема. бе ягон проблема дар ҳолате метавонем ки вақте аз таможня гузаштан шуморо допрос накунанд, мисол барои бедокумент будантон ягон чи гап накушоянд. як нафари дигар нависондааст: салому алайкум додарҷон, ман Москва омадагима 2 моҳ мешавад, регистратсия накардам, граница гузарда метавонам, раҳмати худо. ягон нафаре боша ки шуморо худаш мисол аз уҳдаи граница гузарондан бубуроя, мисол унам дар аввали видео мо гуфтем, метавонед суҳбат кунед аввал пеш аз рафтанатон ки шумо беҳуҷҷатен,
баъд ки гарантиятон дод метонем бирем бигзарем. Як нафари дигар нависондаи: ассалому алайкум ҳоҷӣ, муборак бод иди фитр. Фарзандоне ки соли 2008 дар институт ё университет дар соҳаи омӯзгорӣ хонанд, инҳоро ба сафи хизмат даъват карда мешавад ё ин ки не? Нафаре ки дар айни таҳсил ҳастед, аз даъваткунӣ ба хизмат озод ҳастед, новобаста ки дар чӣ ихтисос таҳсил кардастед. Азизода нависондаи: салому алайкум ҳоҷӣ бобо, ман аз Екатеринбург ба Москва бирам. Чӣ кор бояд кунам? Бародар, як ёрдами худро расонӣ. Аз Екатеринбург ки шаҳри Москва рафтӣ, ҳамун ба нияти кору фаъолият, ба нияти дар ҳамун ҷа истодан бошад, тамоми ҳуҷҷатҳое ки дар Екатеринбург дорӣ ҳамвора мелай бо аз шаҳри Москва дастрас мекунӣ. Ҳамон ҳамин қадар гап. Зина ва сарбаланд бошен. Видеои имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.